تو را من می پرستم سجده سجده چو همتن می پرستم سجده سجده چو میهن می پرستم سجده سجده الا شهری جوانی شهری جانی الا شهری جوانی. дар ин кӯли барҳаво ва муҳити тоза ба тамрин машғул шудан албатта ба шахс нерву илҳоми дигар мебахшад. ба хотири аз ин обу ҳаво нафас гирифтан ва шинос шудан боз ба як намуди ҷолиби варзиш мо омадем ба кӯли ҷавонон. қайиқронӣ ҳам дар қатори дигар варзишҳо дӯстдорони худро дорад ва ҷавонони мо низ дар ин самти варзиш рӯз то рӯз устувор гардида дар мусобиқаҳо ғолиб меоянд. айни ҳол ин намуди варзиш дар кишвар то куҷо рушд кардааст ва дастовардҳо чӣ гуна аст? бинандагони азиз, барои шумо маълумоти муфассал хоҳем дод. бо мо бошед. ин барномаи устувор аст. манзури шумо. қайиқронӣ ҳам яке аз намудҳои ҷолиби варзиш аст ки он ба бозиҳои варзиши олимпӣ шомил мебошад. аз ҷониби муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ дар кӯли ҷавонони шаҳри Душанбе барои тамрини ин навъи варзиш шароитҳои муфид фароҳам оварда шудааст. аз ин имкониятҳо наврасону ҷавонон истифода бурда дар ин кӯли барҳаво ҳамарӯза тамрин мекунанд. бояд бигӯям ки дар Тоҷикистон алоқамандони қайиқронӣ кам нестанд ва мо дар ин намуди варзиш дорои устодони бо таҷриба ва ғолибони ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошем. имрӯзҳо дар баробари дигар варзишҳо қайиқронӣ низ дар ҷаҳон рушд кардааст ва албатта ки ҳамасола дар фасли тобистон мусобиқаҳои гуногун оид ба қайиқронӣ баргузор мегардад. ҳамин тавр не? бале, дуруст кард. хуб, ман мехостам ки нахуст суҳбатро аз охирон мусобиқае ки баргузор гардид ва дар он варзишгарони мо иштирок кардан мехостам ки шурӯъ карда бошем ва кадом мусобиқа буд ва чӣ гуна баргузор гардид? аввалин мусобиқаи байналмилалӣ ки варзишгарони навраси мо иштирок карданд дар ҷумҳурии Озарбойҷон буд ки дар он 21 давлат иштирок кард ва дар он ҷо аз ҷумҳурии Тоҷикистон 5 варзишгар ва 1 мураббӣ иштирок кард. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ дар сину солҳои 2009-2010 дар 2 медали нуқра шуд ва байни солҳои 2007-2008 3 медали биринҷӣ ба даст овардем ва баъд аз он моҳи апрел ки мусобиқаи литсензионӣ буд барои роҳхат гирифтан ба бозиҳои олимпии Париж 2024 ки дар он ҷо мутаассифона Даминов Шаҳрёр иштирок кард ва сазовори ҷои шашум шуд. хуб, ана ҳамон ҳунару маҳорати варзишгарони мо нисбат ба дигар давлатҳо чӣ гуна буд? Чӣ гуна маҳорат нишон доданд? дар чанд метр мусобиқа анҷом доданд? дар Озарбойҷон дар масофаи 200-500 ҳазор метр Шарипу Фирдавс дар намуди каноэ ки ҷои сеюм гирифт 3 медал ба даст овард ва дар намуди байдар ка варзишгар аз шаҳри Хуҷанд Раҳмонов Исматҷон ки дар масофаи 200 ва 500 метр сазовори ҷои дуюм шуд ва дар Озарбойҷон ки варзишгарони мо иштирок карданд дар бозиҳои финалӣ рақобатҳо хеле ҷолиб шуд ки дар варзишгарони мо дар рақибҳое ки бохтанд на он қадар зиёд буд ва секунд аз якдигар фарқият буд. ин баъд Раҳмонов Исматҷон ки бори аввал дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кард. дар ин 5 варзишгаре ки мо рафт дар ин ҷо сетар якум бор буд ки дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок мекарданд ва ҳамаи варзишгароне ки мо рафтанд дар ин мусобиқаи байналмилалӣ ҳамаш ба бозиҳои финалӣ роҳ ёфтанд. рафти омӯзиши ин навъи варзиш аз якчанд марҳила иборат буда пеш аз омӯхтани қайиқронӣ шахс бояд аз уҳдаи шиноварӣ ба хубӣ барояд. иброз медорад мураббии ин варзиш. Нурмуҳаммади Тоҳир мураббии варзиши қайиқронӣ аст. ӯ низ як замон мисли ин наврасон хурд буд ва аз синни 11-солагӣ дар ин намуди варзиш тамрин мекард. ба гуфтаи худи ӯ то ин ҷониб дар ин намуди варзиш дастовардҳои зиёдеро ба даст овардааст. айни ҳол бошад ҳамчун як варзишгари устувор дар касби худ ба ҷавонони зиёд нозукиҳои қайиқрониро меомӯзонад.
мо медонем ки шумо низ як замон мисли ана ҳамин наврасон хур будед ва ба варзиши қайиқронӣ машғул мешудед ва айни ҳол ҳамчун мураббӣ анамон ҳунару маҳорати худро ба шогирдон меомӯзонед. Якаме аз кору фаъолияти худ маълумот медодед. То соли гузашта дар мусобиқаҳо иштирок мекардам. Дар мусобиқаҳои байналмилали дохилӣ. дар мусобиқае ки ман ҳамчун варзишгар иштирок кардаги соли 2008 якумин мусобиқаи байналмилалӣ дар регата буд ки дар шаҳри Москав буд. баъд аз он 2009 чемпионати Осиё, 2011, 2010 бозиҳои аз 2010 то ҳозир дар 4 бозиҳои Осиё иштирок кардам. баъдҳо финали бозиҳои Осиёро хоҳад ёфтагӣ дар ҷоми ҷаҳон, ҷоми кушоди ҷаҳон дар Ҳиндустон 2019 бо бародарам Набиёл Зоиҷон дар он ҷо сазовори ҷои сеюм гаштем. дар ҷоми Осиё 2017 буд. дар Самарқанд ҷои сеюм гирифтем дар қайиқи 4 нафара. баъд дар чемпионати ҷаҳон дар финали Б мегӯянд ки до финали А9, финали Б9 дар он ҷо ҷои 17 шудам. аз соли 2011 то 2019 дар чемпионати ҷаҳон қариб ки ҳар сол иштирок мекардам. аз соли 2013 то инҷониб ҳамчун ба мураббии намуди қайиқронӣ фаъолият мекунам. имрӯз шумораи ана ҳамин наврасону ҷавононе ки дар кӯли ҷавонон ба қайиқронӣ машғул мешаванд чанд нафар аст ва ҳамарӯза тамринҳо чӣ гуна баргузор мегарданд? ҳар рӯз ба назди мо мисол наврасои хоҳишмандон аз 5-10 то ҳар рӯз мисол мо ба намуди варзиш қабул карда истодаем ва аз рӯи ки гурӯҳҳои варзишгарон касбӣ машқ мекунанд ҳар рӯз зиёда аз 20-25 нафар варзишгаро ба машқу тамрин фаро мегирем. тамринҳо чӣ гуна аст дар як рӯз? тамринҳо дар як рӯз 2 маротиба ба варзишгарое ки мисол касбӣ ба варзишгарое ки навш хоҳишанд я дар ҳафта 3 маротиба мешаванд. ана ҳамин қайиқронӣ чӣ нозукӣ дорад ва наврас ё ҷавон дар муддати чӣ қадар метавонад ки дар ана ҳамин намуди варзиш муваффақ шавад? ин нозукиёш аз ҳар як шахс, ҳар як варзишгар вобастагии калон дорад. мисол ҳар як кас ки ҳаракат кард, хеле дар аввал гуфтем мақсад монд, мисол ба мақсад омад бошад, ҳаракат мекунад ки тезтар ҳамаи нозукиёро асуд кунад. ҳаст варзишгарое ки сол қатишон мефаҳмонем кор мекунем, натиҷаи хуб намегиранд. варзишгарои мо буданд, мисол Даминов Шаҳриёрро гуфтем ки байни як ҳафта буд машқ кард, бо ҳамдастаи худ дар 2 нафара чемпиони Тоҷикистон шудам. агар ман хоҳам ки дар ҳамин намуди варзиш тамрин кунам, нахуст бояд кадом корҳоро ба анҷом расонам? ин нахуст аввал мисол аз шумо барои шиноварӣ ки озод 100-200 метр шино кунед. баъд аз он бемушкилӣ мисол дар хушкӣ техникаи тарзи ҳаракатҳо шавад. баъд аз он дар об дар лодка. инҷо макони нигаҳдории қайиқҳо мебошад ки намунаи гуногуни онҳоро дидан мумкин аст ва онҳо барои ҳар як варзишгар дастрас мебошанд. чун мо аз рафти тамрини бачаҳо дидан кардем, дар чунин қайиқҳо машқ кардану ба мусобиқаҳо омодагӣ дидан барояшон роҳат будааст. аз ҳама дарозтарин қайиқ 11 метр буда дар он 4 нафар нишаста ин гуна ҳам дар мусобиқаҳо иштирок мекунанд. мегуфтед ки аз ҷониби Федератсияи қайиқронии Тоҷикистон барои варзишгарон чӣ гуна шароитҳо фароҳам оварда шудааст? дастгириҳо чӣ гуна аст? аз тарафи Федератсияи қайиқронӣ ба қадри имкон то ҳол ба мо дастгирӣ карда истодам ва ба мусобиқаҳо сафарбар мекунам. инҷо мо аз тамрини бачаҳо дидан кардем. мегуфтед ки ана ҳамон қайиқҳое ки варзишгарон тамрин мекунанд ба талабот ҷавобгӯ ҳастанд ва онҳоро шумо аз куҷо дастрас мекунед? айни замон дар мо варзишгаро ки дар ин қайиқҳо тамрин карда истоданд, қайиқҳои ҳозиразамон ҳастанд, қайиқҳое ҳастанд ки аз даврони шӯравӣ мондагӣ вақт, қайиқҳое ҳастанд ки дар ин ҷо ду варзишгари мо
تمرین کرده است. این رو یک سابق ورزشکاری ولایت سوخت خود اختراع کرد. تا جای ما میدانیم ورزشگران ما نیز روز تا روز در آن همین ورزش قایقرانی فعال شده ایستادند و به خاطر باز هم رشد همین ورزش در کشور چی باید کرد؟ برای رشد داون برای با کلاه‌های بلند رسیدن ورزشگران با ما مثال مشق‌های دست جمعانه زیادتر شدن در کار. مثال مشق‌های دست جمعانه در داخل و بیرون از کشور باشد که با دیگر دولت‌ها با آنها تمرین کنیم. مسابقه‌های داخلی و بین‌المللی در بسیارتر اشتراک کنند که بچه‌ها کشاده شوند ببینن همه خطایی و هر یک چیزونه اصلاح کنند. هر یک مسابقه‌ای که یا مسابقه یا که معیار سنجشی که ما می‌گذاریم هر یک ورزشگر بعد از آن خطایی و چی خطا و چی کاری کرد آنها را اصلاح میکنند. همون که مسابقه و مشق‌های دست جمعانه زیاد شد با ما با ورزشگر و با مربی کار آسان‌تر بشه. خب امروز همون جوانانی که در رشته قایقرانی فعال هستند چند نفر است؟ از آنها شما نام برده میتوانید؟ برای هست اولین ورزشگری که مثلا در دوران استقلال صاحب مدال بازی آسیا شد دمینوف شهریار. رجب محمدی عین زمان بین نورسا چمپیون آسیا عین زمان اون در دولت شاهیگری تایلند در مشق‌های دست جمعانه است. بعد ورزشگران شریف و فیردوس، حیف عبدالرسول، یالکین تیمور، عطاولازاده ابوبکر. بعد ورزشگران از ولایت سوق غفور عبدالستار، باباجانوف اکاودر، باباجانوف امیرجان و باباجانوف باباجان و دیگران ورزشگران. ҳамарӯза дар кӯли ҷавонон тамринҳо ҳамин тавр ҷараён мегиранд ва варзишгарон байни ҳам дар масофаҳои гуногун рақобат мекунанд. бояд бигӯям ки варзишгарони ин ришта барои муаррифии кишварамон дар арсаи байналмилалӣ талошҳои худро мекунанд ва мехоҳанд соҳиби рохати бозиҳои олимпӣ гарданд. бояд гуфт ки бисёре аз онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок карда дастовардҳои зиёд доранд. яке аз онҳо некро зуҳуров мебошад ки тӯли 8 сол аст ба ин варзиш машғул аст. ман дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ байни ҷавонон калонҳо иштирок кардам ва дар соли 2018 дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни калонҳо дар масофаҳои 1000 метр 500 метр 200 метр сазовори ҷои аввал шудам. соли 2018 дар ҷоми осиё дар шаҳри самарқанд иштирок намудам. баъдан соли 2022 дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни калонҳо дар 10 нави масофа қувваозмоӣ намуда сазовори 10 та ҷои якум шудам. чун ман сарбоз ҳастам дар қисми ҳарбии 0127 қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон хизмат мекунам. тӯли 1 солу 8 моҳ шуд. ҳамарӯза ман ба ин намуди варзиш дар вақтҳои муайяншуда омада тамрин мекунам ва ба мусобиқаҳо омодагӣ мебинам. дастгирӣ нами ҳар рӯз мақсад 2 соат саат 2 соат бега муайян кардагиан дар он вақтҳо миём машқ мекунам бо мерам. чун мо варзишгар ҳастем дастгириҳо хуб аст аз ҷониби роҳбарияти қисми ҳарбӣ ва ба мо имконият доданд ки дар ҳамин вақтҳо омада ба машқу тамрин машғул шавем ва ба мусобиқаҳо омодагӣ бигирем. 10 сол мешавад дар ин варзиш машғул ҳастам. айни ҳол бошад омодагиҳоро ба машқҳои ки дар шаҳри Москва баргузор мегардад игри бикс ном дорад аз 17 та 24 дар он ҷо мегузарад. мо барои он омодагӣ дида истодаем. айни ҳол бошад машқҳоямон хеле хуб мегузарад. 2 соат саҳар 2 соат бегоҳ машқ мекунем. ман дар донишгоҳи тарбияти ҷисмонии айни ҳол 3-ум курс мехонам ва омодагиҳо хеле хуб аст. аз тарафи роҳбариятҳо хеле хуб аст ки моро дастгирӣ мекунанд, аз дарсҳо озод мекунанд ва мо омада дар варзиш машғул ҳастем. ҳамарӯза 2 соат субҳ ва 2 соат бегоҳ машқ мекунем ки ман соли 2019 дар шаҳри Бишкек дар ҷумҳурии Қирғизистон ҷои 3-умро ишғол кардам ва баъд аз он дар шаҳри Самарқанд 2023 ки дар он ҷо ҷои 4-ум шудам. аз сабабе ки камтар варзиш шурӯъ накарда будам, аз ҳамин сабаб сазовори ҷой нагашта будам. айни ҳол бошад омодагиҳоро ба чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Самарқанд 2024 мегардад моҳи август барои он тайёрӣ мебинем. айни ҳол қайқронӣ хеле варзиш хуб аст. як дӯстам буд ки он дар ин ҷо машқ мекард.
маро аз синни хурдиам бар инҷо оварду ва бо ӯ якҷоя машқ кардем ва айни ҳол бошад тӯли 10 сол мешавад дар ин варзиш машғул ҳастам ки ин варзиш хеле варзиш хуб аст. Аз ин варзиш хеле ҷойҳоро гаштем, дидем, ҷойҳои сазовор гирифтем. ба гуфтаи мураббӣ Нурмуҳаммади Тоҳир, яке аз бахшҳои муҳими дигари варзиши қайиқронӣ ин иҷрои як қатор машқҳои ҷисмонӣ дар толорҳои варзишӣ мебошад. варзишгарон на танҳо дар об, балки дар ин толори варзишӣ ҳам дар як ҳафта 3 маротиба машқҳое ки хос барои варзиши қайиқронӣ ҳаст иҷро мекунанд, ки онҳо барои ба қуввати дасту мушакҳои бадан ва ҷисман обутоб ёфтани варзишгар аҳамияти бузург доранд. طبق نقشه‌های کاری ما در هفته 12 مرتبه تمرین میکنیم که بعد از اون هفته در 3 مرتبه در تالار ورزشی و 3 مرتبه دیگه باشد دو داریم، روزهای دو که در روزهای سه شنبه، پنج شنبه، شنبه طبق نقشه‌های کاری مشق‌های وزن برداری در تالار ورزشی گزارانیده میشود. مشق‌هایی که در جسمانی که بگذره با نه هر یک ورزشگر باید جسمان آماده باشد که در رقابت برآمد آماده باشد. شرایط در سطح عالی در تالار که خیلی شما دیدن کرده ما از یگان چیز از جهتی تالار ورزشی کمبودی نداریم. اون مشق‌هایی که مثال بر ما لازم است در نمود ما از آنها بسیار استفاده می‌بریم. مشق‌های ما میشه مشق‌های وزن برداری ما هست که مثال در تابستان روزهای پنجشنبه بسیار از پیش از آب برآمدن ما از 45 تا 1 ساعت در تالار مشق میکنیم. بعد از آن در آب در مسافه‌های 250 150 خیلی مسافه‌هایی که مخصوص هستن بعد از تالار ورزشی در آب با تمرین میکنیم. هر هفته هر چیز هر نمود میشه مشق‌هامون میگذرن. روزهای سه شنبه و شنبه اساساً بعد از آب در تالار ورزشی مشق‌های جسمانی میشه. پنج سال می شود که در این نمودی قایقرانی مشق و فعالیت می نمایم. استادان من نبی افزایی جان و نورمحمد طاهر می باشد. 1 ساعت در آب تمرین میکنیم و بعد از آن در درون زال 1 ساعتی دیگر تمرین می نماییم. سال 2023 در چمپیونات آسیا در دولت ازبکستان شهر سمرقند سزاوار جای سوم گردیدم و سال 2024 ماه می در دولت آذربایجان سزاوار جای سوم گردیدم. در سال 2024 در دولت آذربایجان در کنوی یک نفره در مسافت 200 متر سزاوار جای سوم گردیدم. من سال 2024 در مسابقه در دولت آذربایجان برگزار گشته بود اشتراک کردم. در مسافت 1000 متر، 500 متر و 200 متر سزاوار جای سوم گردیدم. имрӯзҳо дар қатори дигар намуди варзишҳо қайиқронӣ низ дар тамоми дунё пеш рафтааст ва ҳамасола аз рӯи ин намуди варзиш мусобиқаҳои гуногун баргузор мегардад ки варзишгарони муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ бетараф набуда ҳамасола иштироки фаъолона доранд ва имрӯзҳо дастаҷамона ба мусобиқаҳои навбатӣ омодагии ҷиддӣ мебинанд. ба хотири оне ки варзишгар дар ана ҳамин намуди қайиқронӣ муваффақ шавад кадом корҳо бояд анҷом бидиҳад? ба варзишгар ки бояд муваффақ шавад аввалин дараҷа бояд мақсад дар пеш гузорад ва ҳаракат кунад ки ба мақсадаш аз мисол кор кунад. хуб таваҷҷӯҳи ана ҳамин ҷавонон чӣ гуна аст ба ҳамин намуди қайиқронӣ? сол аз сол хоҳишмандони намуди варзиш зиёд шуда истоданд. рушду равнақ ёфта истодааст. сол аз сол хуб шуда истодааст. хоҳишмандош зиёд шуда истоданд. мо медонем ки ҳар як намуди варзиш албатта ки ба саломатии инсон манфиат дорад. ана ҳамин қайиқронӣ ба
саломатии наврасони ҷавонон чӣ манфиат дорад? духтурони бемориҳои дил бемориҳои худро ба намуди варзиши мо равона мекарданд ки дар ин ҷо барои саломатии онҳо ин намуди варзиш фоида дошт ва онҳо дар ин ҷо омада бо мо машқу тамрин мекарданд. аз синни чанд сола ба ҳамин варзиш машғул мешаванд? барои машқу тамрин аз синфи 9-10 сола қабул мекунем. ба онҳо аввал ҳама нозикиҳо мисол шиновариҳо дар тренажёрҳои махсуси қайғонӣ дар техникаҳо ҳама короша меомӯзонем. баъд аз он дар лодка дастгириҳои мураббӣ хеле хуб аст. аз дастгирии мураббӣ миннатдории худамонро мерасонем ки онҳо ҳамарӯза ба моро дастгирӣ мекунанд, варзишро меомӯзонанд. мо ҳамарӯза варзиши худамонро хуб мегузаронем ва мехоҳем ки парчами худамонро дар дигар давлатҳо баланд бардорем. бинандагони азиз, воқеан ҳам як рӯзи хубе доштем дар кӯли ҷавонон бо варзишгарони қайиқрон ки онҳо ҳамарӯза дар вақти ҷудо кардаи мураббиён ба кӯли ҷавонон омада кӯшиш мекунанд ки тамоми нозукиҳои қайиқрониро аз худ карда дар мусобиқаҳои берун аз кишвар иштирок карда парчамбардори ватани хеш бошанд. мо ба онҳо пирӯзӣ мехоҳем. бинандагони азиз, ин ҷо барномаи навбатии устувор ба анҷом мерасад, аммо барномаҳои ҷолиби дигар аз телевизиони Сафина идома доранд. بیمان از وحدت آبادت ببینم، سرای وحدت آبادت ببینم، برادروار همزادت ببینم، علا شهر جوانی شهر جانی، برادروار همزادت ببینم، علا شهر جوانی شهر جان